салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро дар рӯзи ҷумъа 8 август ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Ӯзбекистон ба убури қаторҳои Тоҷикистон аз роҳи оҳани навбунёд иҷозат дод. ин тасмими ширкати роҳи оҳани Ӯзбекистон Темирюлларӣ ахиран аз ҷониби Ӯткур Остонов иҷрокунандаи вазифаи раиси идораи боркашонӣ ва тиҷоратии ширкат эълон шуд. Ба таъкиди Остонов, масири наве ки ба қаторҳои Тоҷикистон дода шудааст, масофаи роҳро камтар мекунад. дар посух ба гуфтаи ин мақоми Ӯзбак Тоҷикистон мизони боҷи нақлиётиро барои қаторҳои Ӯзбекистон довталабона поин бурданд. коҳиши боҷ 30 то 50% ташкил додааст. аз гузаштҳо дар интиқоли борҳои транзитӣ тавассути қаламрави Ӯзбекистон дар ҳоле хабар дода мешавад, ки равобити Тошканду Душанбе солҳои охир дучори бунбастҳои сиёсиву иқтисодӣ шудааст. тоҷирони нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар Душанбе мегӯянд, якбора то 20-30 дирам боло рафтани қимати бензин марбут ба афзоиши қурби асъори хориҷӣ мебошад. рӯзи ҷумъа нархи 1 литр бензини навъи 95 то 5 сомониву 80 дирам ва навъи 92 то 5 сомониву 60 дирам фурӯхта мешуд. бузургтарин ширкати воридкунандаи маҳсулоти нафтии Газпром Тоҷикистон дар тӯли як моҳи ахир бори чорум аст, ки қимати маҳсулоти худро афзоиш медиҳад ва ин бор ҳам сабаби боло бурдани нархи маҳсулоти нафтиро ба поин шудани қурби рубли русӣ дар баробари асъори хориҷӣ, махсусан доллар ва евро иртибот медиҳад. вале таҳлилгарон аз эҳтимол дур намедонанд, ки афзоиши қимати маҳсулоти нафтии Русия марбут ба таҳримҳоест, ки ғарб дар нисбати Русия ҷорӣ кардааст. дар Душанбе озмуни беҳтарин лоиҳаҳои биноҳои маъмурӣ, иҷтимоӣ ва истиқоматӣ ба поён расида барандагони он муайян шуданд. аз миёни 100 тарҳи пешниҳодӣ 9 тарҳи ҷолибтарин аз тарафи ходимони Кумитаи сохтмон ва меъмории Тоҷикистон ва Иттифоқи меъморони кишвар аз рӯи меъёрҳои навоварӣ ва ҳамзамон мувофиқ будан ба унсурҳои меъмории миллӣ ва бостонӣ интихоб шуданд. дар аксарияти лоиҳаҳо гӯям хато намекунем, унсурҳои миллӣ дида мешаванд ва чӣ хел ки дар озмуни якум лоиҳаҳои пастошона бисёр буданд ва дар озмуни дуюм бошад аллакай лоиҳаҳои баландошона ба инобат гирифта шудааст. масъулин мегӯянд, ки беҳтарин тарҳҳо барои навсозии симои меъмории Тоҷикистон истифода хоҳанд шуд. ду духтари дучархасавори олмонитабор аз сафари 17-рӯза ба Бадахшон баргаштанд. Сулмоз Муҳоҷир ва Ҷоси Струнден, сокинони Олмон, аз рӯстаҳои дурдасти вилояти Бадахшон дидан карда, бо зиндагиву кори сокинони маҳаллӣ шинос шуданд. духтарҳои ҷаҳонгард мегӯянд, осори рӯйдодҳои моҳи майи имсолро дар суҳбатҳои мардум эҳсос мекарданд, вале боз ҳам бисёриҳо ба таъкид мегуфтанд, ки хостори сулҳу оромиш дар Тоҷикистон ҳастанд. من و دوگانم با هم تصمیم گرفتیم که یک جوری به بدخشان بریم که این سرعت کمتر شود، یعنی بتونیم که در قشلاق‌ها بمانیم، در خانه‌ها خواب کنیم، با مردم صحبت کنیم، با آنها غذا بخوریم و گپ‌های اونها رو بفهمیم. зимнан навори пурраи видеои суҳбатҳои ҷаҳонгардонро метавонед дар сайти интернетии Радиои Озодӣ пайдо кунед ва ҳамчунин барои ахбори бештар ба саҳифаҳои мо дар Facebook, Twitter, YouTube ва замимаи Радиои Озодӣ дар телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.